ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастае ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристодан ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависем ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба саи мо рӯй, мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунед, айн нархҳои мошинои мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Яка мошини фурӯшӣ ҳаста баъдрон Toyota Camry ҳаста ки соли бароишаш 2010 сола ки судишвориш бензини холия. абё моторша 2.5 литр гуфтааст, коробкаш автомата, сайстани мошин мега беҳтарин ранги сайстани вагон. 4 балонои нав аста, 4 диска, салон тоза, электропакет, кондитсионер, кожаный салон. опшн мега мошин ягом расход дорад. мошин фоқат дуруни шарда гашта, намхи радной краска бе ягом расход, ягом чи намекунем мега соҳибшон. срочно мефурӯшам мега бо нархи 118 000 сомонӣ. бо арзон ам мешавад ки 2010 сола баъдони азиз бензини холия. ҳама чизои раднои худша мега кор мекунад, 100% гарантикатӣ. қарор дорад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ. нархаш 118 000 сомонӣ. номерошу номерои тисел аста, кор мекунад. ба кадоми шумо маъқул аста маромат тамос гирен. тоқа вариантҳои сум мегӯяд алиш намешавад, кадоме мехарад бо арзонам мекунад. маромат метавонед дига маълумотша гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аста баъдрон Daewoo Lacetti аста ки соли бароишаш 2005 солае ки бензинга сардаш кор мекунад. абё моторша 6 литри простой гуфтааст, коробкаш автомата. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошина мега нав мотор кардагӣ ҳастем, 1 сола ҳуҷҷат дорад. 4 балонои 80%, кондитсионер, электропакет, радной краска сафед. мошин мега як ходовой мекунем мега хай дига маҷош 100% мега баъзе чиёш мега ай опел дага мега, яъне ки верхни часп мега нимош ай опела мега. мошин 100% ходовой ами хел корои меличовка дора мега хитон мекунем. кадоми мега мехарам мега шурӯъ мега арзон мекунем, бисёртар арзон мекунем. нархи мошин 27 000 сомоние ки баъдо бо бисёртар арзон мекунем мега дар шаҳри ваҳдат қарор дорад. кадоми кан карда мехарам мега дар ҳамин номер смс нависам мега ё ки занг занам. агар ки номерошо кор накард, дар ҳамин номеро мега смс нависам, ба шумо ҷавоб метиҳад. маромат. мошини фурӯшии навбатӣ аста баъдрон Mercedes-Benz C-класс ки сечка соли бароишаш 1994 солае ки бензинга сардаш кор мекунад. абё моторша 1.8 литр гуфтааст, коробкаш механикаи. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. радной краска серебриста, 4 диска дорад, 4 балонои 60%, электропакет, салоншам нормалияй. мошин мега дар ҳолати кория мега соҳибшон дар хона хубай. мошин баъдон яъне ки хай нашуд ҳуҷҷат, ин чизо ягон маълумото неста, барои ҳамин хотон пурра карда мегирен. нархи мошин 32 000 сомония мега соҳибшон, бо савдо ҳам мешавад ки 94 сол 1.8 мотор яъне ки соҳибаш мегӯяд ҳамин хел. мошин дар территорияи душанбе мега биен аспеш бинен ба савдо мекунем. ба кадоми то ки маъқул аст номерошо номерои мегафон аста, кор мекунад. маромат, срочно тамос гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аста баъдрон бояд тайга аста Toyota Camry аста ки американка мега соҳибшон, соли бароишаш 2008 солае ки бензини холия мега газ надорад. абё мотораш 3.5 литра, коробкаш автомата, ҳолати мошин мега беҳтарин 100%. кожаный салон, 4 диска, 4 балонои 90%, кондитсионер, электропакет, радной краска серебристи. мошин мега бе расход, бе ягон камбудӣ. американка мега мошин нахада 2008 сол. хоб фурӯхта мешавад бо нархи 110 000 сомонӣ мега соҳибшон, бо арзонтара мекунем мега. мошин дар территорияи шаҳри душанбе қарор дорад. мошин нашуд танировкаш ягон маълумот неста барадрон. хайхтон бо маълумоти пурраша гирен. тоза американка мега бе ягон расход. номерошо номерои мегафона кор мекунад. маромат, тамос гирен. аз шумо хоҳиш ки лайк бепула гузорен ва навора дар ватсапи мотон поделиса кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аста баъдрон Toyota Corolla аста ки соли бароишаш 2008 солае ки
бензин газ ҳардаш кор мекунад. Абё мотораш 1.6 литри простой гуфтааст. Коробкаш автомата. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошина баъдро ба телефони простой сурат гирифта камтар суратош безеб омадагӣ мекунад. неки мошин 100% мега свети рӯшан биен аз пеш бинен. неки телефоншон мега дами хел вайрон будай, яъне ки суратҳои хира гирифтаа. мошин вариантҳои алишӣ дорад. ахирда мефаҳмонем. хоб мошин 4 балонаи 70%, 4 диска, кондитсионер, электропакет, номеру транзит. опшин мошин мега нахаду қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. фурӯхта мешавад бо нархи 65000 сомонӣ. кадоми сумкати мехарам мега арзонтар мекунем, кадоме ки алиш мекунам мега тоқа мерседесо кати мега алиш мекунем мега болӯш 1 сум сумтия мега соҳибшон 1 сечка 1 хебуша мега болӯш 1 сум тиян. ба кадоми то намихе вариантҳои сумаи алиша маъқул боша маромат занг занед. мошини фурӯшии навбатӣ аз баъдрон Opel Astra F ки дар кузуфи хечбек соли барои 1994 сол гуфтааст соҳибшон. бензин газ ҳардаш мега дорад кор мекунад. абё мотораша 1.4 литри экономни простой мега каммасраф 1.4 литри простой. коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 та балонаи нав аст, 4 та калпакҳои худаш, радной краскам хел металлик, яъне ки хайчи хеле ки хитон десен. салоншам тоза мега мошин нахадо мега садошон аз сум дар кора мефурӯшем бо нархи 25000 сомонӣ. кадоми мошин хари аниқа мега бо маслиҳат мекунем. мошин аз ҳама хубуш мегад омада аз пеш бинед баъд савдо мекунем. ба телефон савдо намешавад. ин мошинам қарор дорад дар душанбе. бардори аз номерошо номерои тисел астай. ба кадоми шумо ки маъқул аст маромат тамос гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аз сайбадрон Opel Astra F ки дар кузуфи караван свети сиёҳ соли барои 1997 сол гуфтааст соҳибшон. бензин газ дорад кор мекунад. абё мотораша 1.6 литри простой, коробка механикае. мошин мега дар ҳолати хуби техникия мегад. мошин ҳолаташ мега хубае. соҳибшон ҳамин хел гуфтааст. 4 балонаи средни сода мегад 60-70%, 4 дискаи худаш, салон тоза. мошин мегад нахадой садошон мефурӯшад бо нархи 25000 сомонӣ. инашам бо арзон мешава мега вариантҳои алишам аст. ягон Opel-ои Vectra ёки Opel-ои хечбек боша мега алишам мекунем бо дигаша маслиҳат мекунем мега соҳибшон. тоқа одамони мехаридаги ёки алиш мекардаги мега беҳуда мегад нороҳат накунед. одами коргар вақтшона нагирен. инашам дар территорияи шаҳри душанбе қарор дорад. ба кадоми то ки маъқул аст номерошо мегафон аст. ҳам фурӯшӣ ҳам вариантҳои алиши марамат. мошини фурӯшии навбатӣ аз баъдро Opel Vectra B аст ки Opel Duty соли барои 1995 сол гуфтааст соҳибшон. бензин газ ҳардаш кор мекунад. абё моторош 1.6 литр, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега ҳам хеле свети сафеда мега 4 та калпак дорад, 4 та балонаи 70%, салон шамсудай. мошин мега дар ҳолати хуби техникаи хайбо омада мега аз пеш бинен бардрон. мошин садошон аз сум дар кора мега нархаш 19000 сомонӣ ки бо ягончи муомила мекунад. 19000 сомонӣ 95 сол. хай камбудиша нагуфтам бадро хай муки ягон меличофа кор надора иша бухтон аниқада гирен. мошин дар шаҳри бохта шаҳри Қорғонтепа қарор дорад. номерошо номери билайн. ба кадом то маъқул аст метавонед занг занед тоқа одамони харидор. мошини фурӯшии навбатӣ аз сайбадрон Mercedes-Benz C-класса ки сечка соли барои 1996 соле ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абё мотораша 1.8 литри простой гуфтааст. коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин радной краска сафед, номерош транзит, 4 та диска, 4 та балонаи 70%, салоншам тоза, электропакет. мошин мега нахаду хайк гиҷоша ки нафаҳмиден камбуди боша маълумотшон пурра када аз соҳибашо номерошон аст мегирем. мошин дар ноҳияи ёвон қарор дорад. нархаш 45000 сомонӣ ки бо арзонтара мешавад. баъдон нагуфтиянд ки классика элеганса инаша аниқада мегирем. нагуфтиянд ки объёмне простоя 45000 сомона бо арзонтар мекунем мега соҳибшон. номерошо номери мегафон аст. ба кадоми то ки маъқул аст занг занед. аз шумо хоҳиш ки лайка монед ва фаромӯш накунед то охираш тамошо кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аз сайбадрон Daewoo Tico аст ки свети сафед. хеле ки шумо дар комментария хоҳиш кардем ки Daewoo Tico-и сафед монем арзонтар ина омода кардем.
соли барои шуш 1996 солае ки бензинга сардаш кор мекунад мега соҳибшон. Авто мотора 0.5 литри экономни простой мега коробкаш механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 баллонои средни мега 4 калпакои худаш сафед амхи краска салоншам тоза мошин мегад нахаду. баъдро чизе ки соҳибшон мега мо ҳамонро мегем хай бо худтон як бор дига аниқ қада гирен аз соҳибашон. мошин дар температура шаҳри Душанбе қарор дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 11000 сомонӣ бо арзонтара мешавад. соҳибони бия мошин аз пеш бинед арзонтар када метиҳем. 96 сол ба кадоми шумо ки маъқул аст срочно мефурӯшад мега марҳамат тамос гиред. 11 мошини фурӯшии навбатӣ аст. баъдро бояд таги аст Toyota Camry аст ки инашам американка мега соҳибшон ки 2011 сол шай. бензини холия мегад абъём моторша 2.5 литр мегад автомата мегад коробкаш системаи мошин мегад беҳтарин мегад ягон ҷош задагӣ пӯшидагӣ ягон сарапина надорад. 1 сола ҳуҷҷат дорад. кондитсионер электропакет 4 баллонои нав 4 диска ҳамин хел раднои краска мегад мошин мегад 100% мегад бе расход американка бо омада мегад аз пеш бинен мегири фақат хай мекунӣ. мошин дар пойтахт шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 106000 сомонӣ гуфтага соҳибшон не ки нархи ахироншо мегад дига арзон намешавад. 2011 сол американка 106000 сомонӣ барадорад. ин нарха соҳибшон худшон гуфтага аст не ки нархи ахироншо мега ягон сомон арзон намешавад. барои одамони харидор боша мега бияд аз пеш бинад нархи мештагиша бо нахаи номерошо фасондай не ки нагуфта номерошо метиҳ хатон бо аниқ қада гирем. баъдро аз шумо хоҳиш ки лайки бепула гузорем ва навора дар ватсапи мотон падилса кунем. мошини фурӯшии навбатӣ аст. баъдро бояд таги аст Toyota Camry аст ки соли бароишаш 2008 солае ки бензинга сардаш кор мекунад. абъём моторша 2.4 литр гуфтааст. коробкаш автомата мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин баъдро инашам раднои краска сафед аст. 4 диска дорад 4 баллонои 80% кожани салон кондитсионер электропакет мултирул ки мошин опшн ҳамачи дора мега соҳибшон бе расхода мега нашуд танировка ҳуҷҷат не ки ягон маълумот нест мумкин дора ё ки мумкин бучидага инаша нагуфтиян. срочно мошина мефурӯшад мега бо нархи 90000 сомонӣ бо арзонтара мешавад. мошин баъдро ранги американка тофтеса хай бухтон як бурга аниқ қада гирем мега срочно сум кора бо арзонтар мекунем аз 90000 сомонӣ арзонтар мешавад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. ба кадоми шумо ки маъқул аст номерошо номерои мегафон мондаги аст кор мекунад метавонед тоқа одамони харидор тамос гиред. одамоне ки намехара мега занг назар одамоне ки мехара мега марҳамат. дӯстон агар шумо ягон реклама дошта бошед роя кунед реклама мекунем. ин буд 12 мошини фурӯшӣ то видеои оянда.